салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо ахборотҳои нави имрӯза ва баъдан саволҳое ки дар комментарияҳо равон кардагӣ буден, кӯшиш мекунем ки то ҳадди имкон ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб бигардонем. Аввалин ахбороти мо оиди қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои насб кардани камераҳо дар пойтахт ва умуман дар саросари ҷумҳурӣ бигем агар хато намекунем. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар ягон корхона, дар ягон мағоза, умуман дар супермаркет, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бояд аз ҷониби ҳамун ташкилотчӣ камераҳо насб карда шавад. Ва боз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хост ки ҳамин чиза ҷиддитар назорат кунанд ва чандин ҷойҳои дигара ном бурданд ки дар уҷаҳорам бояд камераҳои назоратӣ насб карда шавад. Вазорати умурии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кард ки камераҳои назоратӣ на танҳо дар роҳҳо, балки дар ҷойҳои фароғатӣ, дар боғҳо, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар масҷидҳо, бозорҳо насб карда шаванд. ва инчунин вазорати умурии ҷумҳурии Тоҷикистон бо нашри наворҳо аз лаҳзаҳои мадҳуши зери мошинҳои бо суръат мондани пиёдагардон, аз ҷумлаи кӯдакон ва ҷангу ҷанҷолҳо байни ноболиғон ва дигар қонуншиканиҳои заруратие ки баъзан нафарҳо дар ҷойҳое рух дода мешаванд ки камераҳо дар уҷа нестанд, камераҳои назоратӣ. Ба ҳамин хотир вазорати умурии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кард ки дар ҳама ҷойҳое ки айни ҳол мо номбар кардем, камераҳои назоратӣ гузошта шавад. Ва инчунин барои пиёдагардон ки қонунвайронкуниҳо бисёр мекунанд ва сабаб мешаванд барои вайрон кардани қоидаҳои роҳ ба баъзан ронандаҳо. Бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. гӯш кунен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. Ред менависад: илтимос нархи билетаи душанбе Москва аниқ бикун бугу Сорбонҷон. Худованд садсолат кунад, доимо таҳсият хонаобод бошӣ. баъд ҳама метавонанд рафтаи душанбе Москва, масалан занҳорам метавонанд бе ягон монеагӣ бираванд. Пешакӣ раҳмат. Я нархи билетам буфаҳам рӯзи парвозора видео бикун, пага пешниҳодмон кун. мо дирӯз қайд кардем, гуфтем дар ҳамун ҳоле ки ахборот дар шабакаи ҳукуматии Федератсияи Россия биромаду пешниҳод шид, мо ҳамунҷо дар видео кардем, қайд кардем ки шурӯъ карда аз 1 апрел парвозҳо миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия аз саргирӣ мешаванд, яъне ки барқарор мешаванд. ва оиди нархи билетҳо мо гуфтем ки оли ягон ахборот нестай, ягон маълумот нестай ва нархи чипта чанд сомона дар бар мегирад. Агар ки мо дастрас кардем, ҳатман ба шумо пешниҳод мегардонем. ва оиди ин чизе ки ҳама метавонанд, занҳорам рафта метавонанд, албатта ки метавонанд ҳама рафта, вале дар як ҳафта як маротиба рейс мешавад аз шаҳри Душанбе ба Москва. ва ягон ахбороти нав дар ҳамин мавзӯъ шид, мо пешниҳоди шумо мегардонем ки чӣ гуна рафта мешавад, ё ки нархи билет чанд сомона, ё билета аз куҷо бояд дастрас кунен, тест дар кор ҳаст ё ки не. дар ин бора оли ягон маълумот нестай. маълумот кишид, боз видео мекунем. Муҳаммадҷон нависад: салом алайкум бародар, беҳтарин гапот рост боша. лайка биқа бовар мекунӣ, якама 3 сол мешавад хона нарафтам, границара нигоҳ карда шиштам. бародари азиз, аз Федератсияи Россия шумо метавонистен ки пеш аз ҳамин фармон биромаданам биёен, яъне метавонистен омада аз ҳамон моҳҳои ноябр бигем, октябр бигем, агар аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан аллакай осон шидагӣ буд, бе ягон монеагӣ ҳар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистоне ки мехоҳад Тоҷикистон биёяд аз Россия, меравад чипта харидорӣ мекунад
ва ба Тоҷикистон меояд. Урозов нависад: салом Сорбон, ака парвозҳо кай ба Сургут кушода мешавад? Охи ака гуфта буди чӣ хел фаҳмем, як моҳ шид ку ба Сургут мо нагуфта будем ки парвозҳои доимӣ барқарор мешавад, балки мо гуфтем ки як гурӯҳе аз муҳоҷирои тоҷика аъзои комиссия, яъне ширкатҳои сохтмониш ба Федератсияи Россия мебарад барои кор ва фаъолият кардан. Вале хушбахтона ин чиз аллакай шида гузашт. Агар ки хато накунам, як моҳ пеш ду-се гурӯҳ муҳоҷирои тоҷика ба шаҳри Сургути Федератсияи Россия интиқол доданд ва аз кор таъминшон кардан аллакай. Дар ҳамин видеое ки мо дирӯз пешниҳод кардем, як чандин комментарияҳои дигар нависондагиян бародаро ё ки хоҳаро нависондагиян ки шумо барои 1 апрел мисол ҳамин гуна ягон ҳазл кардесен ё шӯхӣ кардесен, ё ки номи сайта мо дина гуфтем РИА Новости, умуман дар ҳама ҷои ахборот аллакай биромадагия ва ман фикр мекунам ки ин ягон ҷои ҳазлу шӯхӣ барои 1 апрел надорад. Саймумин Содиқов нависад: салом алейкум бародар, ҳамин раҳо Тоҷикистон ҳамин сол ҳуй мешаванд ё ки не? Раҳо албатта бале кушода шида навад. Диловар Нуров нависад: салом алейкум, Турсия рафтан метонем бе виза данни время? Бале Турсия рафтан бе виза метонем рафта, лекин дар дохили ҳамун Турсия 90 рӯз шумо метонем ки мисол ҳамун барои ягон корбортон рафтагӣ бошен ё ки барои тамошо рафтагиен то 90 рӯза муҳлат дорем. Пас аз 90 рӯз шумо бояд ки аз Турсия берун бубурем. Олимҷон нависад: салом алейкум акай Сорбон, ма гражданини Россия худам, дар Россия ҳозир фаъолият дорам, мехоҳам зану фарзандам биёрам, зану фарзандам гражданини Тоҷикистон. Метавонам оварда Россия агар мумкин бошад, чӣ документ дар кор? Пешакӣ раҳмати калон. Албатта рӯзи 1 апрел метавонанд ки бе ягон ҳуҷҷат бираванд ва ба чӣ роҳҳо рафтан мумкин ай? Анамун тесташ чанд рӯз пеш гирифтан дар корай, чӣ хеле кардан дар корай? Ҳамеша оли пешниҳод шудагӣ нестай ва агар ки пешниҳод шид мо мегем боз. Як каси дига нависад ки нархи билет Душанбе Алмато чанд сумай? Нархи билет аз Душанбе ба Қазоқистон баробар мебошад ба 5300 сомон. Тоҷик нависад: ассалому алейкум акай Сорбон, ман аз занам ҷудо шудагиам. Оё занам метавонад ки аз ман хона талаб кунад? Ман як духтарча дорам. Як маълумот медодӣ пешакӣ ҳазор раҳмат. Дар бораи аз ту хона талаб карданаш, дар ҳолате ки ту қувваву тавоноӣ дорӣ ба хона таъмин кардани ҳамун фарзанди хта, албатта ки метавонад дар ин ҳолат маскун кунад занхча. Ва ногуфта намонад ки маскун кардан танҳо ба хотири фарзанд мешавад. Агар ки фарзанд надошта бошен, зан ягон омӯхча маскун карда наметавонад. Ва агар ки шумо хонаву дарам надошта бошен, имконият ҳам надошта бошен, дар ин ҳолат қонунгузорӣ марда маҷбур намесозад. Танҳо аз мард алимент пулӣ мегиранд, тамом. Ҷобир Ҳоҷиматов нависад: Сорбон, як саволи интересни. Ҳамин годражденияи шумо чандай? Годражденияи ман бародаро синни соли ман ба чанд монанда дар комментария бинависен. ба барномаи дига мегӯям ки чанд солаем, кадомит рост гуфтӣ, мақсад кадомит тонистӣ ки угадат кунӣ, кадомит не. Асилбек Тошбеков нависад: ассалому алейкум акай Сорбон, сози хуби акай, як савол дорам, илтимос ҷавоб теҳ. Хоҳарам ҷудо шудагияи Айшуш як духтарча дорад. Чӣ хеле авая Россия биёрон мешавад? Шуш давернис надодестай духтарша. Давернис дар кора ҷудо шудагиам. Ма гражданин дорам, мотавочам гражданин. илтимос ҷавоб те пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки оташ давернис натай, ягон амуд шумо ҳақ надорем ки фарзанда бигирен ба Россия бубарен. Дар ҳолате ки агар анамун падар худаш иҷозат дод, давернис дод, баъд метавонен ё ки ба воситаи дар суд ариза нависан. Мисол падаршам мерава бо ҳамроҳи модараш ариза менависонанд ки мақсад кӯдак мат одиночка гузаронида шавад қонунӣ ва дар ин ҳолат баъдан дигар давернис лозим намешавад. Дар ҳоле ки падар агар розӣ набошад ба ҳамин корора кардан, шумо ягон намуд ҳаққи бурдан надорем. Далер Мардонов нависад: юрист тиҷаи брат, ман як сухан дорам. Мехоҳам да ту гап занам. Худат гуфтӣ налог меспорем. қонунӣ кор мекунем. Барои ҳамин юрист тиҷаи бояд ҳаққгӯй бошад. Бародар, намешавад ки микрофон тагириву рост пеши директори бозоро равӣ. Аввалуш баъд савдогаро, баъд халқи харидор хати интервю гир. Сухани озод шавад. Чӣ гапай? Ҳама чиз қимат. Сабаб чӣ бошад? Бо мардум кор кун, брат, озод бошад. Чиста халқа сёмка кун, чӣ меган?
гап нест бародари азиз, қабулаи суханот кӯшиш мекунем ки аз уҳдаш ба хубӣ биромада битонем. муҳаммад аминов нависад, не ки ягон хабари хуш надоде ки вақти одаморо хуш кунида, фикр мекунам дина ами хабари беҳтаринтон додам барои кушода шидани парвозҳо, яъне ки парвозҳо барқарор шид. Ай ҳамин зиёд хабари беҳтарин баҳри нафарое ки дар канали мо обуна шудагиан нестай, ма фикр мекунам. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотона бинависен. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.